Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши YouTube. Бародаро, сарлавҳа як лайк мезанем ва дар канал обуна мешавем. Кадомеда каналҳои YouTube дар корай, анами рақамода занг мезанем. Каналҳои YouTube ай 1000 подписчика то 80 000 подписчикаро дорем. Монетизация, бемонетизация фарқ надорад. Шумо дар чӣ намудаш дар корай, мо ҳам хел канал шумода гирифта метем. Монтаж, пин-код, налог, соати YouTube, ҳамин яъне дар услугҳои настройкаи YouTube чӣ корҳое ҳаста, шумо агар лозима занг бизанед, мо корҳои шуморо буд карда метем. Яъне ай дасти мо мебиёяд. Пин-кодро дар корай, налог дар корай, суми YouTube та наметони гирифта, яъне дар каналат сум дорӣ, аммо сумта гирифта наметонӣ, мо суми шуморо гирифта метем. Ё ки шагирдӣ ошибка кашида, AdSense дар корай, ё ки просто канали 1000 подписчика дар корай, агар канали 1000 подписчика мегирем метем то бо нархи дастрас. Боқи худованд ҳамотон нигаҳбон боша, хона ободу сарбаланд бошед.